ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав равон кардан ки мо қабул кардем, пешкаш шумо мекунем ки бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумотша дар ватсап имо моро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, аз шаҳри Душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор, Рӯдакӣ ва Файзобод ва дигар намуд территорияи Душанбе ҳам ҳастад. Хонаҳое ки арзон. барои видео навора то охираш тамошо кунед, лайкотонро фаромӯш накунед ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 171 сомонӣ. навора сайр мекунем. марҳамат, рафтем. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шарора, деҳаи Ганҷрез, пеши таксиҳои Ганҷрезда қарор дорад мегӯяд хона соҳибшон. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона баланд, фундамент рехтагӣ, подвалам дорад, обсудаш ҳастай. фақат оша ай берун, яъне ки мекашед медаронем. хоб гирди хона полни худ маҳкам 1000 дона мегӯяд ки ғишти пухта дорад ва 2000 дона дига мегӯяд смен блок ҳам дорад ки яъне маҳсулотҳои сохтмонош тайёр аст. боз як кам аз дига қум, санг шабинам хеле чишам обшим дорад. полни худ гирдаш маҳкам, дӯстони азиз, яъне ягон камбудӣ надорад. яка даврӯзаҳои қимат мега 5000 сомона мега заказ карда часпондагием. ин намихел проект хона кашидаги аст. дӯстони азиз, намихел хона мешавад. агар ки нахоҳем бо дига хел мекунем. қариб пешда магазин, мактаб, пеши рӯпарои хона мегӯяд мактаб, ҳамагӣ мегӯяд 100 метр. амҷа мактаб дар сурат ҳастад. хоб масҷид, мактаб, хоб мағозаҳо наздик ҳастад ва дастфирошам мегӯяд $15 мефурӯшад, мегӯяд бо нархи 85 та бо арзон мешавад. ин қахонаи арзон аст ки 85000 сомонӣ боз ҳамирам арзон мешавад. бо як тайга плита ва як бочкаи намедонам 2 тонага, 1 тонага хеле бочка аст. инашам қатиш падарка мекунанд. як плитаҳои оригинал ва як тайга бочкаи калон қатиш падарка. хоб вариантҳои алишам ҳаст. ягон дига намуд квартираи хонаи боша мега аз ҳамин территорияи шаҳри Ҳисор, яъне алиш мекунам. вариантҳои худтон ҳамин хонаи чӣ хеле ки набошад аз территорияи мисол Ҳисор пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамҳошон аз позитсияни кор мекунад ки дар ин рақамҳошонам имо ватсап пайваст дорад. дӯстони азиз ки бештар маълумотша мегирен. кадоме ки мехарад бочка, плита, қадиш падарка, даврӯзаи нав, кирпич, смен блок, шебен, қум, обшиш ҳама чӣ дорад. марҳамат, айда дига замини арзон қатъи хонаш аз Ҳисор намеояд. марҳамат, тамос гирем, бо арзон ҳам мешавад. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, Чимтепа, деҳаи Дарёбод, пеши мактаб, масҷид, балниса, аптека, заправка ва наздикии бозори Корвон ва Гипрозем мешавад. яъне бозори Корвон ва Гипрозем хела наздик астад. деҳаи Дарёбод тарафи райони Фирдавсӣ, яъне Чимтепа. пешашда ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастанд. ҳамагӣ 2.5 сотиқ мегӯяд замин астад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, ошхона, баня, кухни, хонаҳо ҳамаашон падъабой тайёр аст. ошхона, баня ҳамаш дар дунии хона гирдаш маҳкам, хонаҳои навсох, проектҳои навкатӣ. хона фақат тайёр ва як ранг бора мекунед тамом, яъне ки дар тиреза часпондагӣ падъабой тайёр, монтаж ҳамаш кардагӣ аст. фақат ё ки ҳамин мисол абой мезанед, ё ки ҳамин хел зиндагӣ мекунед. дастфирошам мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки бо арзон мешавад. обсудаш позитсияни ҳастад. лаби роҳда наздик аст. яъне ки дӯстони азиз, ҳама чизи лозимӣ дар наздикиш аст. ин ҳамин рақамҳо ҳастанд. мегафон позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам ватсап пайваст дорам. ватсапшонам позитсияни кор мекунад. аз ҳама хубаш хай дар рақамҳошон занг занед, хатишон мисол савдо кунед. хона арзон 220,000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад. бештар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёмода. нархи хонаро чӣ хеле гуфтум? 220 бо арзонтарам мекунанд. марҳамат, тамос гиред. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки шумо агар ҳамхайр рекламаҳои хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма, чизе ки барои реклама дошта бошед, марҳамат, сурат маълумот шурӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон, дар деҳаи
ҳилолӣ гуфтагааст кӯчаи Сабзазор. боз такрор мекард ки ноҳияи Хӯросон, деҳаи Ҳилолӣ, кӯчаи Сабзазор бениҳоят мегӯяд ҷои хуб дар ва хона дуошонаи проектҳои российскӣ. ҳамагӣ 8 шотиқ замин астае ки 2 дар хона кардагӣ тайёр астае ки якта зали 5 метра 5 ба чанда мегӯяд хобзали калон обшин қариб як 3-4 дар хона астае. хонаҳо падъабои тайёра фигураҳои паталокҳо задаги астае гирди хона маҳкам чойлоби ангури яъне решёткагии арматур ҳамашон мегӯяд фасон кардаги астае. хоб ва якта дигар оғоли дуошона ҳастае ва хоб ҳастае анҷомхона дегдонхона инош аделни кухни ванна ҳамаш мегӯяд дар дуруни хона астае проектҳои российска мегӯяд ранги сексиявори кардагиан дар тирезаҳои нав часпондагӣ хона дуошона ҳамаш бо ғишти пухта кати омода шудааст. яъне ки хона мегӯяд беҳад проекти зур кати мегӯяд омада аз пеш бинен маъқултон мешавад. гирди хонаҳо полни худ маҳкам. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад. ягон духонага мегӯяд аз территорияи Душанбе бошад мегӯяд алиш мекунем. духонага аз территорияи Душанбе алиш мешавад. кадоме ки агар ҳамин хона наличи сумкати мегирад нархаш 300 тай бо кадоме ки агар наличи мегирад арзонтар метия мега соҳибшон. ин ҳамин рақамошо рақамои россияи позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо ватсап пайваст доранд. боз барои 3-4 даргаи хона бо фундаментшон рехтагӣ астае гирди хона полни худ маҳкам чойлоби ангури фасон кардаги астае. агар ягон маълумотша ки нафаҳмида бошед ин ҳамин рақамода занг занен ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонад ва арзонам мекунад марамат. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар деҳаи Ҷангалак гуфтагӣ астае соҳибшон. ноҳияи Варзоб деҳаи Ҷангалак ҳамагии 9 сотиқ замин астае ки 14 хона кардагӣ тайёрае ки обсвет веранд документош сатфоиз даруни хонаҳо хай ремонтош средняй 4 дона хона тайёр ва якта веранд бо обсветаш. дастфарошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. ба роҳу шастае роҳ мороҳи мошингар дорад ҳамсояи зиндагӣ дорад кадоме ки мехарам мегӯяд омада аз пеш бинад арзон карда метиҳем. дар тирезаҳои нав часпондагӣ астае пешаш да бои хеле навесам дорад ва дар дуруншам хеле веранд кардагӣ астае ки барои ледни. нархи хона хеле чӣ хеле гуфтам 120 бо арзон мешавад. марамат дигар маълумотша аз рақамошон гирен. якум рақамошон астае вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон мегафон астае инашам кор мекунад ва дар рақамошонам ватсап пайваст доранд. бештар маълумотҳои пурра ва сатфоиза аз рақамошон яъне дигар маълумотша гуфта метиҳанд ва арзонтарам мешавад. беҳаваям хай хона арзон астае ҷои хуб дабдай марамат тамос гирен. дӯстони азиз агар ки шумо хонахар ки бошед ё ки заминхар квартирахар ки бошед дар комментари назида ки ба шумо чӣ хел дар кор аст мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар деҳаи Будиён гуфтагӣ астае наздикии район. ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи Будиён яъне ба наздикӣ мегӯяд районда наздик яъне аз хона то сентра хела наздикае. ҳамагии 7 сотиқ замин мавсад дорад ки 3 дар хона кардагие ки як калидор ошхона баня ва гирдаш полни худ маҳкам як хонаи 7 басе ва дута дигар яъне 3 дар дигар хона временкам дорад. қарибии районда мегӯяд соҳибшон калидор як кухни ва дигар чоша мегӯяд битонош рехтагӣ астае. анҷомхона аловхона баня ҳамаш ҳуҷҷатхонаш кати битонош рехтагӣ. ҳоҷатхонаш яъне битонош мегӯяд мисол ранг калодиса мегӯяд дурнушам чиқришам хеле битонӣ кардагиан яъне хушрӯ кардагиан дӯстон азиз ки ҳуҷҷатхонаш дуруш битониае. хай бисёри баъд гап намезанед дигар маълумотша аз соҳибашон мегирен. дастрошна мегӯяд мефурӯшад бо нархи 120 000 сомонӣ бо арзонтарам мешавад. якум рақамошон аст вавилон ватсап пайваст дорад ва дуюм рақамошон мегафон аст ки инашон рақамои дастишона ки инашам позитсияни кор мекунад. одамое ки наличи ки сумкати мегиранд мега арзонтарам мешавад. ҳама ҳамсояи зиндагӣ доранд барашда кӯча кушода астае ва обсветшам ҳастае. хай ягон маълумотҳои иловагии худтон фаҳмидан ҳамин рақамошона занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳанд. лайкотон назанед дар доред ва навора позитсияш кунед. дӯстони азиз мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ астае ки аз территорияи Душанбе пойтахт дар райони Фирдавсӣ
калхози Россия рӯпарои чойхонаи Самарқанд гуфтагастай соҳибшон. бениҳоят бетариф ҷои хуб дае. Духонага квартира ҳастае ки дар 7-ум ошина қарор дорад, 46 квадрати метрае. пеши дом дар чойхона, банк, аптека, яъне ҳамаи чизои лозимӣ ҳастае. хона ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, ошхона, баня, кухни, термис дорад. доми нав ҳастае ки одамо ҳама зиндагӣ доранд. агар ягон маълумоташа мо хато фаҳмода бошем, бо занг зада аз соҳибашон мепурсем. мумкин баъзе чизи чорашам хай медодагист, мумкин ира аниқада мегирем. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. хай нархаш дӯстон аз арзона, қимата инаша худатон хулоса кунем, барое ки ҷои беҳтарин дай. хонаам ҷои мисол рӯпарои раҳ ҳастае ки дар пешош ресторан ҳама чи ҳаста, яъне ки сентрае, ҳамаи самт маршрут дорад ва ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикишае. мағозаҳо, супермаркет, аптека, банк, ҳама чи ҳастае. нархаш аз 370 бо арзонтара мекунад. рақамошо мегафон ҳастае. ба кадоми шумо ки лозим бошад дига маълумотша гирен. фақат лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. ҳафтум квартираи фурӯши навбатӣ аст. қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри қурғонтепа, дар сентри шаҳри қурғон астае ки яъне кӯчаи духонага квартира ҳастае ки дар 6-ум ошина қарор дорад. дом мегӯяд 10 ошона мегӯяд дар 6-умаш қарор дорад. 45 квадрати метрае бо об свет таъмин астае. ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои замонавӣ астае ки люксае. асосан мегӯяд хона мегӯяд квартира якхонага буд, мегӯяд якхонагаи калон, духонагаш кардаган дӯстон азиз ки доми нав астае ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагииш. лифт дорад дӯстон азиз ки дом 6 ошонае, яъне ки 10 этажаи дар 6-умаш қарор дорад. дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 278 бо кадоме ки мехара арзонтара мешавад. дар пеши дом мактаб, садик, ошхона, банк, мағозаҳои калон ва бозоро ҳамаш наздикае. омада аз пеш мегӯяд бинед мақотон шуд арзон карда метиҳем. ин ҳамин рақамошон аста мегафон кор мекунад. дигар маълумотҳои пурраша занг зада аз соҳибашон пурсед. марамат. 8-ум квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон бояд ягон квартира ҳастае ки аз территорияи душанбе пойтахт дар райони фирдавсӣ назди бозори Султони Кабир. сехонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошина қарор дорад. 54 квадрати метрае. бо свет таъмин астае. ошхона, баня, кухни, термис ва ҳоҷатхона. сехонага дар 5-ум ошина доми 5 этажа мега соҳибшон. ремонтҳои хона беҳтарин, об светдаш астае. ҳоҷатхона, ошхона, яъне ванна дорад. пеши бозори Султони Кабир гуфтагастай соҳибшон. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 284 000 сомонӣ, кадоме ки мехарад арзонтарам мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон астае. тисела кор мекунад. кадоме то ки дар кор бошад занг зада бештару маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки чӣ намуди хона, квартира, мошин, замин чизе ки мехарен дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо лозима. мо дар видеои оянда агар ёфтем аз одамони фурӯшандо ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар мо шумо дар манхай реклама ки бошад, фарқ надорад мошина, замина, чизе ки набошад, дар ватсапи мо сурат маълумот шуда ки мо фурӯшта мегузорем. хоб дар имзо намуд ҳамха хонаҳои фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.